ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотачкистан. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза якчанда мошинои ҳархела арзони қимата мондагием. Ҳамашон бо дархости шумо. шумо ҳам дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. Дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк мондан мебошад. ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед ва зангулачаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. Аз дастгири ҳараки шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, мошинои фурӯшиятонро дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотша равон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаш харидорӣ мекунем ва бардоро аз ҳар якдуми шумо хоҳиш мекунем ки дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бинед ва дар комментария мошинои мехозагитонро номуша бинависед. мо ҳамон мошиноро наврҳоша бисёртар мекунем ва видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо бардоро дастгирӣ кунед. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии мо бардоро Hyundai Santa Fe мебошад ки соли бариш 2022 объёми мотор 2.5 сӯзиши вориш бензин. Коробка пердашаш автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Як дастгаштагаи радной краскашай, 2 килид дорад, 4 баллон нав, ҳуҷҷатҳои солона дорад. мошин нахадвай таман расход надорад. дар 100 километр 8 то 10 литр бензин мехӯрад. ҳолаташ беҳтаринай, ягон камбудиву расход надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 252 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бинависед ва дар комментария ҳатман мошинои мехозагитонро номуша бинависед. мо ҳамон намуди наврҳоро бисёртар мекунем. барои шифову табобати дардҳои шумо ширкати дороҳои гиёҳӣ пешниҳод мекунад. самиюван барои онҳое ки лоғар ҳастанд ва мехоҳанд вазн бигиранд. M+ Epimedium гардиши хунро хуб намуда барои ҳамхобагӣ нерӯ мебахшад. малҳами пигмента барои бемориҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. миноксидил барои сабзонидани мӯи сар ва риш. кремфрек барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. равғани хилби барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. фотзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. дастрас намудани доруҳо ба тамоми шаҳрҳои Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври ройгон амалӣ мешавад. мошини навбатии мо бардоро Hyundai Santa Fe мебошад ки соли бариш 2015 объёми мотор 2.0 сӯзиши вориш дизел. коробка пердашаш автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камбудиву расход надорад. солона ҳуҷҷат дорад. мошин 100% навай пачкае. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, ягон дардир расход надорад. фақат мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 195 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед. касоне аз шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария бидагӣ дар ватсап ё имои мо сурат ва маълумотша равон кунем. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва аз ҳар якдуми шумо хоҳиш менем ки видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. бардоро подписатсия кунед, лайкҳоро дареғ надоред. мошини навбатии мо бардоро Toyota Camry мебошад ки соли бариш 2011 объёми мотор 2.5 сӯзиши вориш бензин. коробка пердашаш автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камбудиву расход надорад. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 8 моҳи дига тонировка дорад. утилизатсия дорад. 4 баллон 100%, ходовой 100%. маслаша нав кардагай. ягон ҷош камбудӣ надорад. ҳама ҷош 100%. фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. як сомона дарҷаи расход надорад. мошин фақат камтарак савдо мешавад. мошин 100% ҳолаташ беҳтаринай.
мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 144,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо бардоро асаре ки шумо хоҳиш менем ки дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкро бинавед ва дар комментари ҳатман мошине мехозед ки тона номуша бинависед. мо ҳамон авди мошинаҳоро наворҳоша бисёртар мекунем. мошини навбатии мо бардоро Toyota Camry мебошад ки соли барош 2011 объеми мотор 2.4 сӯзишвориш бензин. коробка передачаша автоматаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин японка дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. соли барош 2011 ҳама ҷош 100% утилизатсия дора, ҳуҷҷатош тамом шудагай. мошина фақат ҳуҷҷат бинед тамом, дига ягон камди ва расход надора, ҳаматарафа 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 103,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо бардоро дастгирӣ кунед, дар видеонаво лайкро бинавед ва дар комментари ҳатман мошине мехозед ки тона номуша бинависед. касоне ки дар канал меҳмонанд, асаре ки шумо хоҳиш менем ки подписатсия кунед, видеоро поделитсия кунед дар имо WhatsApp, бардоро дастгирӣ кунед. мошини навбатии мо бардоро Toyota Camry мебошад ки соли барош 2011 объеми мотор 2.5 сӯзишвориш бензин. коробка передачаша автоматаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надора, ҳама ҷош 100% мошин пачка. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 115,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо бардоро асаре ки шумо хоҳиш менем ки дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкро бинавед ва дар комментари ҳатман мошине мехозед ки тона номуша бинависед. мо ҳамон авди мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. видеоро поделитсия кунед дар имо WhatsApp ва дигар сайтҳо. бардоро раҳмат барои дастгиритон. мошини навбатии мо бардоро Toyota Camry мебошад ки соли барош 2011 объеми мотор 3.5 сӯзишвориш бензин. коробка передачаша автоматаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин пачка. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 104,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо бардоро дастгирӣ кунед, дар видеонаво лайкро бинавед ва дар комментари ҳатман мошине мехозед ки номуша бинависед. мо ҳамон авди мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. Camry бинависед, мухлисои Camry навори Camryҳоро бисёртар мекунем ва видеоро поделитсия кунед дар имо WhatsApp ва дигар сайтҳо. раҳмат барои дастгиритон. бардоро касоне ки меҳмонед, ҳатман дар канал подписатсия кунед.